салом дӯстони азиз, ина мо катиёҷам омадем бо камтар тамошо. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки тансиҳату хунобод ҳастем. Ина мо имрӯз як сайри тамошо баромадем. Имрӯз дар шаҳри Екатеринбург ҳамин ҳавои хушрӯй аст ки ҳавои тобистона. Хостем ки камтар сайру тамошо бароем, ҳавои тоза нафас бикашем. Ина мехел чиқаре ки ба ҳамагон маълуме, мо дар компания Фаберлик кор мекунем. Бахоҳем нахоҳем, мо компания Фаберлика реклама мекунем барои ки ин кори моай. Бисёре мегӯянд ки апа хадат кор кадан буги дигарро чӣ кор дорӣ, дигарро кор даъват мекунӣ. Кори мо команда қатия духтаро. Дӯстони азиз, тамошобиноне ки ҳамин хел саволо метавонед, кори мо команда қатия, мо команда қатӣ пеш меравем. барои ҳамин командаи худмда духтаракҳои шуҷоа, духтаракҳои фаъола, духтаракҳои чапқонна даъват мекунем ки омада ҳамроҳи мо кор кунанд, зиндагишона хуб кунанд, зиндагишона беҳтар кунанд, ояндаи фарзандотона нағз мекунед, дасти шавҳаротона мегирен. Кор қин нест. Дар хона мо нишаста бо воситаи телефон, бо воситаи интернет кор мекунем. ё ин ки дар куҷое ки бошем, ҳозир ман ина рада рафтестам, духтаракон гап задестам, ҳамин телефони мо ин офиси мо мешавад, лични кабинети мо мешавад, ҷои кори мо мешавад. Телефон дар даст мо дар куҷое ки бошем кор кардан мегирем. Мисол мо дар кадом давлати мебирем, Тоҷикистон бирем, куҷое бирем, телефон дар даст мо кормона давом додан мегирем. Дар хона нишаста мо музҳои навс ба даст меорем, туҳфаҳо аз тарафи компания, аз тарафи наставникҳои директоро мегирем, скидкаҳои навс қати мо маҳсулоти Фаберлика барои хонаи худмона мисол харидорӣ мекунем. Агар хоҳем гирифта аморо савдо мекунем. баъзеҳо мегӯянд ки дар Фаберлик қарздор шидам, дар Фаберлик банкрот шидам ва ё кор кардан натонистаям ва ё танбалӣ кардам. Ман намедонам барои чӣ ва ё банкрот шидам. Мисол мо 50 балда барои хонаи худмона харидорӣ мекунем, максимум сол 5000 да. Барои мо банкрот мешавем. Хонамона мо даст мегирем. Ин ҳама ин гапҳо сказка. Гапҳои хело дамода бовар кардан дар кор нестай. Бисёри вами шахсоне ки менависанд ва ё конкурентҳои мо ҳам вақто дар дигар компанияҳо кор мекунанд, бо сародародар менависанд. ё ин ки шахсоне ҳастанд ки действительно кор кардан натонистанд. Шахсоне кор кардан наметавонанд дар кори Фаберлики, танбалӣ мекунанд тамоман. Просто даромада мешинанд дар группҳо. Кор намекунанд, аммо ҳамин шахсҳо бояд пешравӣ кардан наметавонанд, кор кардан наметавонанд. Баъд даромада дар таги видео ҳар гап менависанд. Гапҳои хело даморо бовар кардан дар кор нестай. шумо як ба гирди атроф нигоҳ чӣ қадар духтаракҳо пешрафтестанд, чӣ қадар пешравӣ кардестанд, соҳиби хона дар соҳиби мошин, зиёраи хонаи худоро кардестанд, ба ҳамаи орзуҳои дилшон расидестанд ва шумо ҳам иншоалло ки метавонед. Фақат ба худтон боварӣ дошта бошед. биёед марҳамат, агар ки мисол бихоҳед кор кардан, дар рақамҳои дар болои экран будагӣ дар ватсапи ман нависед. ман шумо регистратсия мекунам, корро аз нол меомӯзонам, то директори шуморо бурдан мерасонам. иншоалло ки ба ҳамаи орзуҳои дилтон ҳамроҳи мо мерасем. мо аз мо ягон пулҳои қиматбаҳо мегирем.